Ассаламу алейкум, тамошобинони изадманд. Наши навбати барномаи криминали ахбори вазорати корҳои дохилӣ. Ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти милитсияи кишвар, хусусан ошкориёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. Дар студия бо шумо Морухсор Таваллозода. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. Дуздони чорво ба дасти милитсия афтоданд. Дар қисмҳои низомии вазорати корҳои дохилӣ сарбозон соҳибкасб мегарданд. Ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи имрӯза.